ҳеҷ гоҳ ғамгин нашав. Рӯҳбаланд бош. дӯсти азиз, зиндагӣ монанди як сафари пур аз рангҳост. гоҳе офтобӣ, гоҳе абарнок. вақте мушкилот мисли борон ба сарат мерезад ва дилат мехоҳад ғамгин шавад, ёд кун ки пас аз ҳар тӯфон осмони софу равшан пайдо мешавад. ҳар як душворӣ як дарси нав аст, ки туро қавитар ва хиратмандтар мекунад. ҳеҷ гоҳ рӯҳатро паст накун. бо умед, сабр ва ирода пешравед, чунки ту дар ин роҳ танҳо нестӣ. дӯстон, оила ва имони ту ҳамеша бод туянд. ба худ бовар кун, ба орзуҳоят ва ба роҳи худ. худо ҳамеша бо онҳоест ки сабр мекунанд ва мубориза мебаранд. ту қудрат дорӣ ки роҳи худро равшан кунӣ. зиндагӣ як тӯҳфаи зебо аст. пас онро бо ғамгинӣ пур накун. бо табассум ба оянда нигоҳ кун, чунки ҳар субҳ як имконияти нав барои хушбахтӣ аст. ғамгин нашав, дӯсти ман. ту барои пирӯзӣ офарида шудаӣ. дӯстони азиз, видео писанд омад? обуна шавед, лайк гузоред ва бо дӯстон мубодила кунед.